гулрухсор ба хонаи наваш бидуни бухориҳои барқӣ омад. биное ки ҳоло дар он зиндагӣ дорад ба шабакаҳои гармидиҳӣ пайваст аст ва чанд рӯзи ахир ба хонааш гармӣ интиқол меёбад. خنک شد اتاپلینیای ما را کش چی کردن سر دادن شروع با شوهری من وازدخ پوز چیزاش همش برآورد همه خانه را بیگانی همه طرف خانه شروع کرد برق ما بسیار استفاده میشد ابگری وقتل میموندم ای روزی که اتاپلینی هست اما پولش هم کم هم چیزش هم کم сокиноне ки аллакай дар хонаҳояшон бухориҳои гармидиҳӣ кор мекунад аз он хушҳоланд ки дигар мисли солҳои пеш хонаҳояшон бидуни истифодаи бухориҳои барқӣ ва масрафи зиёди барқ гарм аст. наргис мирзоева дар ошёнаи нуҳум зиндагӣ мекунад. бухорӣ ё батареяҳои хонаи ӯ ҳам 2 рӯзи пеш гарм шуданд. сар додем отоплениямон гармай ин хона гарм нест нимиш гармай ман иқаш гармай иқаш хунук نمیدونیم ما بیچه ما نهم اتجیم خاک گرمی بد نیست خونم از زمستان چه خیلی بود سال پیش خنک بود نهم اتج بود خنک بود تمام موندیم با خنک بود گرمی بد نمیشد сар аз 28 октябр маркази барқу гармидиҳии шаҳри душанбе 1 ва 2 ба интиқоли гармӣ оғоз кард. ҳамакнун биноҳои истиқоматие ки ба шабакаҳои гармидиҳӣ пайвастанд то аввали баҳор бо нирӯи гармӣ таъмин хоҳанд шуд. то 2 соли пеш аксари бинову иншоотҳои душанбе аз нирӯи гармии марказонидашуда маҳрум буданд. бо шурӯъи кори маркази гарму барқдиҳии душанбе 2 ки бо 380 миллион доллар қарзи чин сохта шуд, аксари иншооту биноҳои шаҳр ба манбаи нирӯи гармӣ васл шуданд. аммо сокиноне ки ҳанӯз аз низоми гармидиҳӣ маҳруманд аз ҳоло барои сардиҳои зимистон омодагӣ мебинанд. зуҳро барои фаҳмидани нархи бухориҳои барқӣ ба бозор омадааст. дар зимн соҳибкорони бухориҳои барқӣ мегӯянд таи солҳои ахир бо пайваст шудани сокинон ба шабакаҳои гармидиҳӣ бозори дастгоҳҳои гармкунандаи барқӣ сард шудааст. мо ҳар сол и вақта мисол рӯзиша 30-40 та 50 дона савдо мекардем. ай вақте ки мисол гармидиҳира сар додан мисол ваёра сар додан як рӯза 1 дона 2 дона фақат ҳамурани барои мисол тӯҳфа барои падарка тӯй пӯй мебаранд. хеле бугӯй ки ҳар рӯза мерава намерава. хеле аз савдош сист шидага. мақсад ранги пешина нест. оғози интиқоли гармӣ ба хонаҳои сокинон дар душанбе дар ҳолест ки 2 ҳафтаи ахир сокинон дар манотиқи мухталифи тоҷикистон аз ҷорӣ шудани лимит ё маҳдудияти барқ ба хонаҳояшон нигаронӣ мекунанд. онҳо аз он метарсанд ки дар остонаи фасли зимистон лимити интиқоли нирӯи барқ шурӯъ шудааст. мақомот ҳама гуна маҳдудиятро рад карда гуфтанд сабаби қатъи рӯшноӣ ба хонаҳои мардум таъмир дар хатҳои барқ аст. мушкили кори бухориҳои гармидиҳии дохили манзилҳо солҳои ҷанги дохилии тоҷикистон пайдо шуд. беш аз 12 сола аст сокинон дар манзилҳои сард ва бо истифода аз бухориҳои худсохту барқӣ зимистонро пушти сар мекарданд. дар душанбе маъмулан мавсими гармидиҳӣ дар оғози моҳи ноябр шурӯъ шуда то охири моҳи март идома мекунад.